Ассалому алайкум, дӯстони азиз, умедворам, шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. Санаи рӯз 27-06 моҳаги 2025 сол. 100 доллар баробар шид ба 990 сомону 70 дирам ва инчунин 100 евро баробар аст ба 1156 сомонӣ. Дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем, дар зери видео якта лайк монед ва ба канали мо обуна шавед, зеро дастгирии шумо пешравии шабакаи мо ҳаст. Раҳмат барои дастгирӣ. Ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 126 сомону 30 дирам буд. Курси рубл не боло шид, не поён рафт, яъне ки дар байн истодагӣ аст ва умедворем, ки рубл боло шавад, то ки шумо ва мо хурсанд шавем. Салом, дӯстон! Санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт, барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо, чӣ тавр бисанҷед. Ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед. Албатта, ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. Ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. Ба шумо барори кор.